Барномаи Ахбори Озодӣ бо охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи имрӯз, 12 май. Сел дар Тоҷикистон 9 нафарро кушту ба 15 ноҳия зиён расонд. Баъзе аз сокинон мақомотро барои омода набудан ба чунин вазъ танқид мекунанд. Мардум азоб метанин, ами куҷо шид ами қасуми ки ами ламба духтар. Суратҳои ҳамроҳ бо Иззат Амонро нест кунад. Хешовандони ҳамкорони ин ҳомии ҳуқуқи шинохтаро дар Тоҷикистон бозпурсӣ карданд. Гуноҳро ба гардан намегиранд. Тоҷирони тоҷик мегӯянд, онҳо сабабгори баланд рафтани нарх дар бозорҳои Тоҷикистон нестанд. Барои ки охай гумрук меқ қимат ай. Чун набери гумрук ҳама мегӯем? Ба мен ду садугара хамира мекунем мақсад. Рӯзи гузашта дар аксари манотиқи марказ ва ҷануби Тоҷикистон борони шадиде борид, ки селҳои харобиоваре дар пай дошт. Ҳоло комиссияи вижа оид ба арзёбии ҳаҷми зарар ва бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиии ахир дар вилояти Хатлон қарор доранд. То кунун ҳаҷми дақиқи зарари расида аз офати табиӣ дар кишвар ва бахусус шаҳри Кӯлоб эълон нашудааст. Тибқи ҳисобҳои пешакӣ, танҳо дар минтақаи Кӯлоб садҳо манзили сокинон аз селравӣ зарар диданд. Муллораҷаб Юсуфӣ гузориш медиҳад. Тибқи охирин хабарҳо, теъдоди қурбониёни сели рӯзи 11 май ба 9 нафар расидааст. Аз инҳо 3 нафарашон сокинони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, 3 нафар аз шаҳри Кӯлоб ва 3 нафари дигар сокинони шаҳри Ҳисор, Вахш ва Кӯшониён ҳастанд. Аз 9 нафар қурбониёни ҳодиса то ин лаҳза номи 3 нафари онҳо барои мо маълум аст. Яке аз онҳо Бахтиёр Холов, сокини 34-солаи ноҳияи Кӯшониён мебошад. Наздиконаш ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ӯ ронандаи мошини боркаш буд ва вақти омадани сел дар роҳи Бохтар Данғара қурбон шуд. Дар сели рӯзи 11 май ҳамчунин Муҳаммади Саид Аҳмад ва Бахтовари Мурод, сокинони деҳаи Чагами ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳам ба ҳалокат расиданд. Муҳаммади Саид Аҳмад ҳамагӣ 10 сол доштааст. Тибқи иттилои дарёфтӣ, 3 сокини ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ки дирӯз дар вақти омадани сел ба ҳалокат расиданд, дар дохили мошин буданд. Мақомот гуфтанд, мусофири чаҳоруми ин нақлиёт маҷрӯҳ аст ва феълан бистарӣ мебошад. Мақомот гуфтанд, сели рӯзи гузашта беш аз ҳама ба шаҳри Кӯлоб осеб расондааст. Феълан як ҳайати ҳукуматӣ зери раҳбарии нахуствазир Қоҳир Расулзода дар шаҳри Кӯлоб қарор доранд. Субҳи имрӯз онҳо дар шаҳри Кӯлоб оид ба он ҳавлиҳое ки зарар диданд, диданӣ карданд ва дар субҳи баъд аз бозгаштан аз ин ҳавлиҳо ҷаласаи фаврӣ ҳам баргузор гашт, ки дар он ҷо он дастуре ки аз ҷониби сарвари давлат пешниҳод гашт, ба кормандони мутасаддӣ ва аз он ҷумла роҳбарон расонида шуд. Мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфтанд, офати табиӣ як рӯз пеш дар умум ба 15 ноҳияи кишвар зарар расондааст. Аз ҷумла сел ба манзил ва молу мулки бархе сокинони ноҳияи Рашт, Варзоб, Сангвор, Ёвон, Хуросон, Дӯстӣ, Вахш ва Муъминобод зарар расондааст. Ҳамчунин роҳи Дарвозхоруғ ва роҳи Кӯлоб Дарвоз ҳам аз сели рӯзи гузашта зиён диданд. Дафтари матбуоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, хатари боронгарӣ ва омадани сел то 14 май зиёд аст ва сокинон бояд эҳтиёткор бошанд. Вале бархе аз сокинон, бахусус онҳое ки зарар диданд, мақомотро барои омода набудан ба чунин вазъ танқид карданд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, бо раисони ноҳияҳои вилояти Хатлон, ки аз офати табиии шабонарӯзи гузашта зарар диданд, телефонӣ суҳбат кардааст. Тибқи хабари дафтари матбуоти президент, Эмомалӣ Раҳмон дастур додааст, ки барои бартараф кардани оқибатҳои сел ва кӯмак ба осебдидагон чораҳои бетаъхир андешида шаванд. Дар ҳамин ҳол бархе зарардидагон аз дарёфт нашудани кӯмакҳои зарурӣ шикоят доранд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Ҳайати давлатӣ бо роҳбарии сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода аз як сӯ ва сокинони Кӯлоб аз сӯи дигар осебро мешуморанд, ки сел ба худ овард. Талафоти ҷонӣ, махсусан марги кӯдакон, ҳамаро ошуфта ва ғамгин кардааст. Дета мурдашид, кӯдакҳоро навҷа кашидем, гирифтем, бировардем. Хай уже мурдану бечора. Кай кай буд кӯдакҳо? Не чесай, не балай, не қавра, ҳеҷ ки нест. Ай уҷа рафтем, кӯдакҳоро ба зур гирифтем. Хай ҳазор бо шукрона, ки худмон ҳеҷ нашид, не ки ба бекбашава бо ҷош чапа шава, намедонам аҳвол чӣ мешавад. Ин мошини тамғаи Тангем ҳаст. Ӯро сел аз маҳаллаи Кӯҳандиёр ба ин макон овардааст. Сокинон мегӯянд, ки дар дарунаш 6 нафар одам будааст. Ҷасади ронанда ва як зан пайдо шудааст. Сел 2 мошини дигарро ба маҳаллаи Хатироҳ овардааст. Шодӣ Баротов, ки хонааш аз сел зарар дид, мегӯяд ҳама ғофилгир шуданд. Сабаби обхезиро дар борони сахте мебинанд, ки баъди нисфи рӯзи 11 май дар Кӯлоб 15 дақиқа борид. Даҳҳо хона ва пулроҳро дар чанд гӯшаи шаҳр вайрон кард. Селроҳаи Тебалай ҳам пури об шуд, аммо ин бор устувор буд. Ҳарчанд сокинони чармгарони поён, ки солҳои пеш сахт осеб дида буданд, нигарон мекард. Айнамиҷа сар шида буд. Уна шута бурдаст, уна. Ҳамаш дасти худшон дар худшон ҳами сангова мекунанд, бо мардум азоб метанин. Ҳами куҷо шид ҳами қасуми ки ҳами ламба духтар. Кӯчаи марказии шаҳри Кӯлоб сел роҳи даромадгоҳи шаҳрро тахриб кардааст. Офат роҳи даромадан ба шаҳрро баст ва сар аз дирӯз мақомот барои боз кардани роҳ даст ба кор шудаанд. Бархе аз сокинон мегӯянд, мақомот мебоист чораҳои пешгирикунанда медиданд. Ҳамин ғормон ҳама ҳамин раҳмон бурд, надорем ягон чӣ. Каналомон лав ба лав шида, ина хона биромадем, намедонем куҷо бирем, хай ягон дастгиримон куна. Аз сини лато кӯчаи шаҳр ҳама ҷо ина хонура, оғлора ҳама ҷора зад, бехи хонара кова кай кафида ғирам дида. Маҳаллаи Содиқов, гӯшаи дигари зарардидаи шаҳр. Обхезӣ сокинони ин маҳалларо маҷбур кард, ки аз тиреза ва болои боми хонаҳо фирор кунанд. Мақомот дар Кӯлоб мегӯяд, ки сели рӯзи 11 май на танҳо дар Кӯлоб, балки ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, Муъминобод ва Ховалинг ҳам боиси вайронаҳо шудааст. Маҳмудҷон Раҳматзода, Радиои Озодӣ, Кӯлоб. Барномаро идома медиҳам. Ҳамкорони Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия, мегӯянд, пайвандонашонро дар Тоҷикистон мақомоти интизомӣ барои бозпурсӣ даъват карда, аз онҳо забон хат гирифтанд. Аз ҷумла Бахтовар Ҷумаев, ҳуқуқшиноси тоҷики муқими Москав, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ аз фишорҳо дар нисбати хонаводааш дар Тоҷикистон изҳори нигаронӣ кард. Мирзонабӣ Холиқзод ин мавзӯъро пайгирӣ намуд ва ҳоло дар студия ҳамроҳи мост. Дуруд бар шумо. Оё Бахтовар Ҷумаев тавзеҳ дод, ки мақомоти интизомӣ аз пайвандони ӯ чӣ мехоҳанд? Бале, Шаҳло, мо бо ҳуқуқшинос, бо худи Бахтовар Ҷумаев суҳбат доштем ва гуфт, ки падарашро мақомот аз роҳи дур аз Панҷакент ба Душанбе оварданд ва ҳамчунин ҳамсарашро, ки донишҷӯ будааст, даъват намуда, дар риёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфта УБОП таъкид карданд, ки ӯ ба ватан баргардад. Ҷумаев ба мо аз беруни Русия суҳбат мекард, гуфт, ки ин ҳама ба хотири фишор болои ӯст, ки ба Тоҷикистон баргардад. Ҷумаев мегӯяд, баъд аз бурдани Иззат Амон ба Душанбе баъзе манбаъҳо ба ӯ иттилоъ доданд, ки то рӯзи 1 май ӯро ҳам ба Тоҷикистон истирдод мекунанд ва аз ин рӯ аз қаламрави Русия берун шудааст. Аммо фақат Ҷумъаев аз ҳамкорони Иззат Амон танҳо нест, ки ба пайвандонаш фишор оварданд. Наздикони Идибек Ҳасанов, Суҳроби Ҷаҳон, Маҳмадхон Игамов, Ҳусейн Ишонқулов мавриди бозҷӯӣ қарор гирифта, ба риёсати мубориза бо ҷиноятҳои созмонёфта даъват шуда, мавриди пурсиш қарор гирифтаанд. Маҳмад Юсуф, писари Иззат Амон, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин афродро ба хотири ҳамкорӣ бо падараш дар созмони маркази тоҷикон дар Русия мехоҳанд ба Тоҷикистон биёранд. Ҳатто гуфта мешавад, ки дар парвандаи ҳамин Иззат Амон номи бархе аз онҳо зикр шудааст. Оё мақомоти интизомӣ дар ин бора чӣ мегӯянд? Шумо бо онҳо ҳам суҳбат доштед? Бале, Шаҳло, баъди талошҳои зиёд албатта тавонистем бо як мақоми Вазорати корҳои дохилӣ, ки ба сабаби салоҳияти сухангӯӣ надоштанаш нахост номаш бурда шавад, гуфт, даъвати пайвандони онҳо барои қазияи Иззат Амон набудааст. Вай гуфт, вақте онҳоро даъват мекунанд, мефаҳмонанд ва фақат мехоҳанд, ки ба фарзандонашон дар Русия расонанд, ки ба кору касби худ машғул шаванд. Дақиқан ин ҷумлаҳои ӯро мехоҳам инҷо биёрам: агар донишҷӯ аст, ба таҳсил машғул бошад, агар ҳуқуқшинос бошад, кори ҳуқуқии худро анҷом диҳад. Барои чӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар чӣ хоҳанд мегӯянд? Ин тавр гуфт. Масалан, Суҳроби Ҷаҳон, яке аз ҳомиёни ҳуқуқи маркази тоҷикон, гуфт, бо пайвандонаш дар бораи Суҳроб гуфтанд, ки агар хонданӣ рафта бошад, ба таҳсилаш машғул шавад, дар шабакаҳо суратҳое, ки ҳамроҳи Иззат Амон гузоштааст, нест кунад, дар як навори видеоӣ аз бобои дона аз хиёнаткорҳо ҳимоят кардааст, кур карда партояд. Коршиносон ин бархурди мақомоти Душанберо як нав фишор ва таъсир расонидан ба кору фаъолияташон дар зиндагии муҳоҷирон арзёбӣ мекунанд. Ташаккур барои суҳбат. Ман ёдовар мешавам, Иззат Амон ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард, ки барои ҳимоят аз ҳуқуқи шаҳрвандонаш дар Русия кӯшиш ба харҷ намедиҳад. Созмони зери раҳбарии ӯ ҳамчунин ба муҳоҷирони муҳтоҷ кӯмаки ҳуқуқӣ ва гоҳ-гоҳ кӯмаки молӣ мерасонд. Ҳоло ӯро дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ дар Душанбе нигоҳ медоранд. Писараш Муҳаммад Юсуф Холов мегӯяд, 3 ҳафта ба ин тараф имкони мулоқот бо падарашро надорад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Дар остонаи таҷлил аз иди Рамазон, замоне ки ҳазорон сокинон дар Душанбе барои омода кардани дастархони идона ба бозорҳо рехтанд, нархи мевагӣ ва баъзе дигар анвои хӯрданӣ ба маротиб боло рафт. Иқтисоддонҳо бар ин назаранд, ки чунин тағйироти дандоншикан дар нархҳо боз ҳам талоши гурӯҳҳои манфиатхоҳ барои ба даст овардани фоидаи бузург мебошад. Барод Юсуфӣ ба бозори Душанбе рафт ва барои мо тафсилот медиҳад. Дар арафаи иди Рамазон ё иди Фитр нархи хӯрокворие, ки сокинон одатан барои дастархони идона харидорӣ мекунанд, ба маротиб боло рафтааст. Фурӯшандагон бо истифода аз афзоиши талабот нархҳоро боло мебаранд. Харидорон изҳори ҳайрат мекунанд ва сабаб мепурсанд. Онҳо аз он норозианд, ки болоравии нарху наво ба маҳсулоти дохилӣ ҳам таъсир мекунад, вале фурӯшандаҳо сабабҳои худро меоранд. Барои ки охир гумрук меояд қимат аст. Чун наберем гумрук ҳама мегӯем. Бо ҳамин ду савдогар хамира мекунем, мақсад пак аз ӯ хам мекунем дар телевизор друга. Аммо тоҷироне ҳам ҳастанд, ки айни ҳамин меваҳоро бо нархҳои рӯзҳои маъмулӣ мефурӯхтанд. Онҳо мегӯянд, нархи умдафурӯшии меваҳо мисли рӯзҳои қаблӣ аст, чандон тағйири зиёд накардааст. Зардолу 10-12 инам хеле. Шафтолу хай кам ай нав буромада 20 май. Дигар чи нам гелос кам 20 май, 18 май нормал несем. Яъне Рамазон дар арафаи ид шумо қимат намед? Нашида ҳамин сол ягон чи қимат нашида. Ягон сол намешава. Хай баъзе ҷое ҳаст, ки хай гуфтум, мумкин коршон ай, мумкин бозоршон қимат ай. Аммо ҳамин нархҳо низ барои ҷайби аксари сокинон, ки бо иллати пандемия манобеи аслии даромади худро аз даст додаанд, мувофиқ нест. Ба гуфтаи аксари пурсидашудагони мо, барои оростани як дастархони хоксоронаи идона бештар аз 1000 сомонӣ, ҳудуди 100 доллари амрикоӣ зарур аст. Маблағеро, ки барои аксари сокинон қобили дарёфт нест ва зиёд ба гӯш мерасид, ки онҳо аз харидани бархе аз маҳсулоти қимат худдорӣ мекунанд. Баъзеҳо ҳатто тасмим гирифтанд, ки дар ин шароит умуман дастархон наороянд. Фақат мева сабзавот қимат. Барои қимат бояд беҳад 35, 40, 45 ин намешавад, ин ягон ҷо бояд. Гӯшт масалан? Ҳар гӯшт ҳамин ҳамин нарх пеш буд, чӣ буд пеш аз Рамазон, инам ҳозир ҳам хеле. Нарх ки мехарад? Хай одами пулдор мехарад, одами бепул 3-4 доллар мехарад, барои рӯи дастархон хеш таворш меяд. Халқи мо ҳамин ай. Ҳамин Рамазон шуд, баъд қимат намерам, баъд пул кор мекунанд. Гӯшт хай ко барвақт харида будам, тухм нахаридам, меваро харидем қимат. Дар 2 рӯзи ахир арзиши як қутии 30 донагии тухми мурғ тақрибан 5-6 сомонӣ боло рафт, ки барои пухтупаз ва оростани хони идона аз маҳсулоти аслӣ ба шумор меравад. Тоҷирони тухм ҳам айбро бар дӯши тавлидкунандагон бор мекунанд. Бинандагони азиз, бо ҳамин барнома имрӯзро ба поён мебарам. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳза ҳамроҳи мо будед ва чун ҳамеша хабару гузоришҳои дигарро шумо метавонед дар сомонаи Радиои Озодӣ зернишони cw.ozodi.org бихонед ва гузоришҳои видеоӣ ва наворҳои рӯз дар саҳифаи Озодӣ Видео дар Ютуб гузошта мешавад. Ёдатон наравад, фардо бо хабарҳои нав дар хизмати шумо қарор хоҳем гирифт. Худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон.